ман кай гуфтам ин гапро? ман гуфтагӣ нестам ин гапро. Инро ту худат аз пеши худат баровардӣ. ту ҳамина як масъалаи майдаро мегирӣ, хела калон мекунӣ. яъне бисёр вақтҳо мо ҳамчунин суханҳоро аз ҳамсуҳбатомон мешунавем, аз шахсҳои наздик, аз ягон дугона, аз ҳамсар, аз шавҳар. яъне вақте мо ягон чӣ мегӯем, онҳо ба мо мегӯянд ки ин қадар ҳамин масъаларо калон накун. яъне ки ягон кори онҳо моро хела нороҳат кардагӣ аст, вале онҳо мегӯянд ки ина калон накун, ҳамина дар назарат ҳичӣ нест ин. ё ин ки дар муносибатҳои шумо ягон чизе ҳаст ки нодуруст аст, вай ҳамеша туро гунаҳгор мекунад. мегӯяд не, ин айби ту шуд, ман ягон гуноҳ надорам. агар гапе ки вай ба шумо якчанд рӯз пештар гуфтагӣ бошад, ҳатто якчанд дақиқа пештар, шумо ҳамонро гардонда гӯед, мегӯяд не, ман хеле гуфтагӣ нестам, ту инро худат бофтӣ, худат сохтӣ. рафторҳои ин гуна ҳамсуҳбатҳо сабаб мешавад ки мо оҳиста-оҳиста дар худамон шубҳа мекунем. ва дар равоншиносӣ ин ном дорад газлайтинг. як ҳолате аст ки бисёр ором, сокит, вале хеле хатарнок. чунки ин нафарҳо шуморо бовар мекунонанд ки ба худатон дигар бовар накунед. дар худатон ҳамеша шубҳа дошта бошед. як шакли зӯроварии равонӣ аст. агар шумо худатонро дар ин гуфтаҳои ман шинохтед, пас бидонед ки нафарҳое ки дар гирду атрофи шумо ҳастанд, шуморо газлайтинг мекунанд. лайк ва подпискаро фаромӯш накунед.